Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Do'stoni aziz, marhamat inijada hozir vaqti zanakoy dar Hijri Ismoil namoz xondan. Vaqti maxsus ay soati 8 sahar to 11 taxminan zanako medroyan dar ami Hijri Ismoil id daruni Kaaba iso mehra namoz mekhonan. Marhamat nigoh kun. Мардаком ҳаст, фақат мардаком медроянд, занако фақат занако. ин Каъба пеш ами калон буда гайдан, ин фундамент ина. Инҷара меган Ҳиҷру Исмаил. Худо ҳамаи моро насиб багардона, Худо гуноҳои моро бубахша. Парвардигорам падару модарои моро, гузаштагои моро тариқи ҷаннат бигардон. Падару модарои мо ки ҳаёт дар қайди зиндагиам, Парвардигорам насибу тавфиқшон ки ами зиёратгоҳ биёну гуноҳошон тоза шуд, ҷойшон ҷаннат шава я роббал аламин. Раббана атина фид дунья ҳасана ва фил ахирати ҳасана ва қина азабан нар. Бирахматика я арҳамар роҳимин.